салом. пеш аз оне ки даҳшатноктарин амалҳои террористии гурӯҳи тундрави толибонро бароятон пешкаш кунем, ин се нуқтаро бояд ёдрас намоем. соли 2007 дар вилояти Пактика толибон духтарчаи мактабхонро паронданд. сабабаш он буд ки ӯ забони англисиро аз худ мекард. соли 2010 дар вилояти Ҳилмонд писарчаи 10-соларо қатл карданд. соли 2011 як кӯдакро ба дор меовезанд барои он ки падараш нахостааст бо толибон кор кунад. аз соли 2009 то соли 2014 онҳо 12 амали террористиро анҷом доданд ки бераҳмтаринҳояшро инҷо мисол меорем. толибон беназир буҳуторо соли 2007 кушта буданд. соли 2008 як амали террористӣ 6 нафар кушта. соли 2009 се амали террористӣ содир шуд ки дар натиҷа 66 нафар кушта шуданд. соли 2010 4 амали террористӣ содир шуд ки дар натиҷа 124 нафар кушта шуданд. соли 2011 се амали террористӣ 84 нафар кушта шуданд. соли 2012 як амали террористӣ ва 20 нафар кушта шуданд. соли 2014 як амали террористӣ 21 нафар кушта шуданд. соли 2018 як амали террористӣ 43 нафар кушта шуданд.